бори нахуст дар ҷумҳурии Тоҷикистон 24 октябр ҳамчун рӯзи иттифоқи Касаба ҷашн гирифта мешавад. Бахшида ба ин санад дар агентии ҷангали назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мизи мудаввар баргузор гардид. Дар ҳамоиш масъулини иттифоқи Касабаи зерсохторҳои агентӣ ширкат варзида суханрониҳо намуданд. Дар рафти чорабинӣ гуфта шуд ки агентии хоҷагии ҷангали назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 47 ташкилоту муассисаҳои давлатии хоҷагии ҷангал ва 5 корхонаи воҳиди давлатии хоҷагиҳои ниҳолпарвариро муттаҳид намуда, дар онҳо беш аз 2400 нафар кормандони доимӣ ва 7000 нафар кормандони мавсимӣ фаъолият менамоянд. Вазифаи онҳо пешбурди корҳои бунёду барқарорсозӣ ва нигоҳубини ҷангал мебошад. Дар рафти нишаст кормандони фаъоли зерсохторҳои агентӣ бо ифтихорнома барои фаъолияти софдилона ва хизматҳои шоён дар рушди соҳаи ҷангали ҷумҳурӣ, баланд бардоштани самаранокии меҳнат дар истеҳсолот, ҳимояи ҳифзи иҷтимоии меҳнаткашон ва инчунин бахшида ба рӯзи иттифоқи Касаба сарфароз гардонида шуданд. Тибқи маълумоти масъулин дар соли ҷорӣ дар майдони 2010 гектар замин корҳои бунёду барқарорсозӣ ба нақша гирифта шудааст ки ин шумора нисбат ба соли 2021 хеле зиёд мебошад. Бояд гуфт ки ҷангал ва мавҷудияти он барои ҳар як давлат боигарии табиӣ ба ҳисоб рафта, он барои нигоҳ доштани захираҳои обию заминӣ, беҳтар намудани муҳити зист ва солимии инсоният дар рӯи замин нақши муҳимеро мебозад. аз ҷангал самаранок истифода бурдан барои баланд бардоштани иқтисодиёти мамлакат ва инчунин ҳар як оила саҳми босазо мегузорад.